Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумо 7 сар гӯсалачои фурӯшие барои шумо мана пешниҳод мекунем. Ҳамаш буқача мешавад. Моли якуми мо буқачаи чорну пёстри тоза, хурду хӯрок саломатиш беҳтарин. Айни ҳоли ягон хел камбудӣ надорад. Почаҳош ғавз барои мол кардан беҳтарин. Ягонта моли ширдортон боштагар хушкунтонам мешавад. Нархи мол 8200 сомонӣ. Боз камутон муомилат дорад. Масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ ягон любой ҷои Тоҷикистон дастафка мекунад соҳиби. Масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ любой ҷо ташкил мекунад. Дӯстони азиз, моли дуюми мо буқачаи швед тоза 6 моҳа, хурду хӯрок саломатиш беҳтарин. Айни ҳол инам ягон хел камбудӣ надорад. Масъалаи хурду хӯрокаш ба гап нест. Дӯстони азиз, мана тарифи кунаш баланд моли фасонай барои мол кардан беҳтарин молча. Дӯстони азиз, нархи мол 8500 сомон. Боз муомилаи хушро дорад. Моли сеюми мо буқачаи тоза чорну пёстр ки швед гибри шудагӣ, карпатки чорну пёстр гибри. Дӯстони азиз, хурду хӯрок саломатиш беҳтарин. Айни ҳол инам ягон хел камбудӣ надорад. Барои мол кардан агар бошад бениҳоят моли фасоне. Почакашо дӯстон пуштош васеъ барои мол кардан зӯр хуллас калон. Нархаш дӯстони азиз 7500 сомонӣ. Боз муомилаи хушро дорад. Масъалаи дастафкаш боштагар бе ягон мушкилӣ. Агар территорияи Ғафуров территорияи Хуҷанд боштон агар дастафкаш бепул ташкил карда мешавад. Тарафҳои Душанбе бана хати соҳибаш муомила мекунад. Чорум моли мо буқачаи Карпат инам хурду хӯрок саломатиш беҳтарин. Айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад. 3-4 моҳа шудагӣ. Нархаш 7500 сомонӣ. Боз муомилаи хушро дорад. Масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ мана ташкил карда мешавад. Мана хати соҳибаш муомила мекунад. Тарафҳои Душанбе агар гуфта ки нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи дастафкаш ташкил мекунад. Соҳиби мол албатта. Дӯстони азиз, Карпат бузгиш аз гӯшаш бурдагӣ мана худаш маълум. Дӯстони азиз, хай мана тамошо кардан гирифтон ҳозир моли панҷуми мол мебурад. Агар кадомаш маъқул боштагар ҳамонаша харидор мекунад. Дӯстони азиз, мегузарем моли панҷум. Мана 3 моҳа буқачаи чорну пёстри, хурду хӯрок саломатиш беҳтарин. Агар моли ширдортон боштагар хушкунтон агар мемакад бо отдельно худаш савёз беъда мехӯрад. Масъалаи хурду хӯрокаш ба гап нест. Мана мол блестит карос. Нархаш дӯстони азиз 6200 сомонӣ. Боз муомилаи хушро дорад. Масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ мана ташкил карда мешавад. Агар гуфта ки нархҳо зиёдтар ё камтар карда. Дӯстони азиз, барои ояндаш харидор боштагар марамат тамошо кардан гирифтон бо далши шашум моли мо мебурад. Дӯстон, шашуми моли мо инам буқачаи чорну пёстри. Ин 3 моҳа шудагӣ. Инам хурду хӯрокаш ба гап нест. Масъалаи хурду хӯрокаш ба вабши гап нест. Хуб дӯстони азиз, нарху намош гуфта гузарем. Агар нархаш 6200 сомон. Боз муомилаи хушро дорад. Мана тамошо кунтон агар маъқул боштагар ҳамин шашуми моли мо инам масъалаи дастафкаш ба ташкил карда мешавад. Масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ. Агар Хуҷанд боштон агар худи ҳозир мепартом занг мезанад то хонатон бурда расонда мемонад моло. Дӯстони азиз, агар савдотон пазад. Охири моли мо буқачаи Карпат. Дӯстони азиз, буқачаи чиста Карпат, синни солаш 2.5-3 моҳа шудааст. Хурду хӯрокаш ба гап нест. Нархаш 6200 сомонӣ. Боз муомила